мухлисон қувваи асосии ҳаракаткунанда дар футболи касбӣ ба ҳисоб мераванд. Дар даста роҳбарон, бозигарон ва сармураббиён иваз мешаванд, аммо мухлис дӯстдори тимаш боқӣ мемонад. Федератсияи футболи Тоҷикистон барои дастгирии мухлисон дар бозии мунтахабҳои Тоҷикистону Қирғизистон изҳори сипос менамояд. Агар футболро падар ҳисоб кунем, мухлис ин фарзанди падар мебошад. ва ин аст ки онҳо be якдигар комил нестанд. Беҳузури мухлисон бидуни дастгирии онҳо бозӣ ҷазобияти хешро гум карда, футболбозон низ рӯҳияи музаффарияти хешро аз даст медиҳанд. Аз ин рӯ Федератсияи футболи Тоҷикистон мекӯшад ки дар ҳар як вохӯрӣ теъдоди тамошобинонро дар варзишгоҳ ҳарчи бештар кунад ва барои ин чораҳои зарурӣ низ амалӣ менамояд. Аз ҷумла аксияҳои варзишӣ, рекламаю наворҳои таблиғотие ки қабл аз рақобати мунтахабҳои Тоҷикистону Қирғизистон ки дар доираи марҳилаи дуюми бозиҳои интихобии чемпионати ҷаҳон 2022 дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе сурат гирифт, самараи худро дод. Аксияҳо тӯли чанд рӯз дар кӯчаю боғҳои фарҳангию фароғатии пойтахт роҳандозӣ шуд ки мақсади онҳо ин дастгирии мунтахаби футболи кишвар ва ҷалби онҳо ба футбол ба шумор меравад. ҳамчунин дар заминаи Федератсияи футболи Тоҷикистон гурӯҳи дӯстдорони футбол амал мекунад ки саҳми онҳо дар ҷамъоварии тамошобинону ташкил намудани ҳар гуна барномаҳо барои дастгирии футболбозон беандоза аст. Дар бозии дастаҳои Тоҷикистон ва Қирғизистон наздики 18 000 нафар ҷамъ омада буданд ки таи чанд соли охир чунин омаро варзишгоҳ надида буд. Сокинони на танҳо шаҳри Душанбе, балки тамоми ҷумҳурӣ барои дастгирии мунтахаби кишвар ба ҳам омада буданд. Ин буд ки ҳузури мухлисон ва дастгирии онҳо натиҷа доду тими миллии Тоҷикистон ғалаба ба даст овард. Агар мухлисро бозигари 12-ум номанд, пас мухлисони футболи тоҷик вазифаи худро ба таври олӣ иҷро намуданд. Ба ин хотир Федератсияи футболи Тоҷикистон ба ҳайати мунтахаби кишвар барои чунин бозии муҷалло ва ба якояки мухлисон барои дастгирии самимона миннатдорӣ баён мекунад.